як ҷавонзани 22-сола барои куштори бераҳмонаи тифли 3-солаи ҳамсояаш ҳамчун гумонбар боздошт шудааст. ӯ барои пинҳон кардани ҷинояти дуздиаш ба ин кор даст задааст. дар ин бора вазорати корҳои дохилии тоҷикистон хабар медиҳад. бояд гуфт ки хабари пайдо шудани ҷасади кӯдаки ноболиғ аз партов ҳафтаи гузашта дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд. дар барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ ки шоми дирӯз санаи 15 ноябр нашр шуд, аз ин зан Манежа Эмомализода, сокини шаҳри Душанбе ва муваққатан истиқоматкунандаи шаҳраки Солмонёни ноҳияи Рӯдакӣ ки худ ду кӯдаки ноболиғ ҳам доштааст, ном бурда мешавад. зани гумонбар дар ҳамсоягии Зарифа Ашурова, модари тифли марҳум зиндагӣ карда, бо мақсади дуздӣ ба хонаи ӯ ворид шудааст ки дар натиҷа соҳибхона ӯро дастгир кардааст. гумонбар бо мақсади он ки кирдори содир кардааш дар байни ҳамсояҳо овоза нашавад, қасди ҷинояти махсусан вазнинро тарҳрезӣ намуда, барои аз ёду хаёли Зарифа Ашурова баровардани ҳолати ҷинояти дуздӣ фарзанди ноболиғи ӯ Абдуллоҳзода Шарифаро бо роҳи фиреб ба манзили истиқоматиаш дароварда, дар дохили ҳаммом бо истифода аз корд ба гардани марҳум 2 маротиба зада ӯро ба ҳалокат расонидааст, зикр мешавад дар ахбори вазорати корҳои дохилӣ. дар навори худи Манежа Эмомализода нақл мекунад ки чӣ гуна тифлро кушта ба партов партофтааст. ҷасади ноболиғи 3-сола санаи 4 ноябр баъди як рӯзи муроҷиати модараш барои нопадид шудани тифл аз партовгоҳи наздикии хонааш бо аломатҳои марги маҷбурӣ аз ҷумла захмҳои корд дар гарданаш пайдо шудааст. ҳоло ба зидди Манежа Эмомализода барои куштори ноболиғ парвандаи ҷиноятӣ боз шуда, ӯ дар боздоштгоҳ қарор дорад. ин банди қонунгузорӣ аз 15 то 25 сол маҳрум сохтан аз озодӣ ё ҳабси 1 умраро пешбинӣ мекунад. хабар медиҳад Азия Плюс.